хуршеди 39 сола ҳеҷ гоҳ пои равон, дасти гиро ва забони гӯё надошт, аммо ақли расояш ӯро аз муҳтоҷиву дастнигарӣ раҳондааст. хуршед ҳаргиз мунтазири 180 сомонӣ нафақаи маълули наменишинад. тиҷорати худро дорад. Аввал ки кулу савдо мекардам мегӯяд. Дав бо байни сера. Аввали буткана бадали. Нав кусоши. Дом до дакша. муштариёни молҳои дукончаи ӯ асосан мактабачаҳост. ҳар рӯз аз 50 то 100 сомонӣ молашро мефурӯшад. қисме аз даромадашро барои гардиш ва қисмати дигарро барои пешбурди рӯзгор харҷ мекунад. хуршедро ҷавони ҳамсоя саидои 17 сола ҳамеша кӯмак ва ҳамроҳӣ мекунад. тоҷирони умдафурӯшӣ молу маҳсулоташонро ба хуршед пешниҳод мекунанд. аммо бештари вақт худаш барои хариди мол ба мағозаҳои умдафурӯшии маркази савдои Садбарг меравад. ба фарқ аз дигар афроди маълул ки аксарият худро аз онҳо канор мегиранд, хуршедро дар кӯча низ аҳволпурсӣ ва эҳтиром мекунанд. хуршед ҳоло ягона фарзанд ва саробони падару модари пираш аст. ду бародари дигари ӯ дар синни ҷавонӣ фафтидаанд ва кӯмаки хуршед ба ду бародарзодаи бепадараш низ мерасад. фақат худаш фикр мекард ки ман ягон кор қатъӣ машғул шавам ки ман фикр накунам ки ман маъюбам. ман худам фикр намекунам ки ин маъюбай. одамо фикр мекунанд ки ин дасту пош не ки ин ақлш одамое ки донота агар ин ақалан дастш кор мекард ман боварӣ доштам ки ин як корагари калон мешуд. бисёр бачаи баақла. хуршед хушнудии волидон ва наздиконашро муҳимтар аз сиҳатии худ медонад. намехоҳад худро бори гарони ба дӯши онҳо бубинад. ҳамин даже ман рӯзи таваллуди худи ман ёдам мебироя. рӯзи таваллуди ҳам бобаша медона ҳам мана медона ҳамун коре мекуна ки ҳамун рӯзи таваллуди мада ягон чиз ё ки мада пул метиҳад ки оча ма ҳамин худат ягон чиз бихар. ҳама рӯзи таваллуди ҷаноша медона ки даже ҳатто рӯзи таваллуди янгаша медона ки янгам имрӯз рӯзи таваллуд шай зани акамай ма бояд ки вая табрик кунам. хуршед мисли дигар маълулон дар кӯчаву бозор талбандагӣ намекунад. ҳатто нафаре ҳамхоҳат ба ӯ чизе кӯмак кунад қабул надорад. мера Садбарг аз Садбарг омадан ё шир мегира ё ягон камбуди хоҷагира. ин очаш қатъи связ дора мепурса аввал чӣ намераса. бо гирифта омодаист аст ёрдам мекунад. атрофиён хуршедро намуди аз шикастнопазирӣ медонанд. ӯ дар кӯдакӣ ҳаваси тоҷир шуданро дошт. ҳоло мехоҳад ин орзуро амалӣ кунад. рӯзе дукони кӯчакаш ба мағозаи бузург табдил шавад. аммо ҳоло барои расидан ба ин орзу талоши дарёфти аробачаи худкори маъюбиро дорад ки ҳаракати беминнат дошта бошад.